инак дар шаҳри Душанбе нуҳумин ҷашнвораи авторетро Душанбе доир мегардад ва имрӯз пойтахти кишвар махсусан хиёбони Рӯдакӣ тамоман намуди зоҳирияш дигар шудааст, яъне намуди зоҳирияш идона аст. хотиррасон мекунем ки ин нуҳумин ҷашнвораи авторетро Душанбе мебошад ки дар доираи лоиҳаҳои гурӯҳи расонаҳои Азия плюс дар якҷоягӣ бо ҳукумати шаҳр доир мегардад. ин нуҳумин ҷашнвораи авторетро Душанбе мебошад ва дар ҷашнвораи имсола зиёда аз 50 намуд автомашинаҳои нодир гирд оварда шудаанд. тамоми сокинони шаҳри Душанбе ва меҳмонон дар назди ин автомашинаҳо аксбардорӣ мекунанд. ғайр аз ин боз нуқтаҳои аксбардорӣ бо аксҳои қаҳрамонон ва персонажҳои бисёр номдори филмҳо дар дигар ҷойҳои боғи Куруши Кабир дар ихтиёри дӯстон ва шаҳрвандон аст. азбаски хуруҷи дуввумбораи коронавирус дар тоҷикистон ба назар мерасад, қоидаҳои беҳдоштро таъсисдиҳандагони ҷашнвораи имсола риоя мекунанд. гурӯҳи ихтиёриёни мо ба шаҳрвандоне ки бе ниқоб меоянд ниқоби ройгон пешниҳод мекунанд ва бо риояи қоидаҳои беҳдошт ҷашнвораи имсолаи авторетро Душанберо бо ҳам мегузаронем. мо дар назди автомашинаи қадимӣ таърихӣ ва бо ҳашамати замони шӯравӣ қарор дорем. тамғаи ин автомашина Победа аст. соли 1947 истеҳсол шудааст. айнан ана ҳамин автомашина ки мо дар наздаш истодаем. Победа як қиссаи ҷолибе дорад. вақте ки ин автомашинаро истеҳсол карданд, номаш аввал Победа набуд, номаш Родина буд ва шакли тайёри онро ба Иосиф Виссарионович Сталин пешниҳод мекунанд ва Сталин дарҳол мепурсад: «Почем продаёте Родину?» гуфтаҳои Сталин ду маъно дошт, яъне фурӯши автомашинаи Родинаро ва ҳам хиёнат ба ватанро. дарҳол масъулин ба даҳшат афтода номи автомашинаро иваз мекунанд ва аз ҳамон вақт ин ҷониб номаш аз Родина ба Победа табдил ёфт. ки Победаро аллакай тамоми мардуми кӯҳансол медонанд ки чӣ гуна мошин аст ва яке аз ин мошинҳои нодир то ҳанӯз дар Тоҷикистон ҳаст. ин мошина аз дасти амаки мо аст, чунки амаки мо иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ буданд. ба ҳамин хотир солҳои 68 ин мошинро ба вай ҳамчун ҳадия ҷумҳурии Тоҷикистон ба ӯ ҳадия намуданд ҳамин мошинаро. ин мошина М21 мегӯем соли 1974-75 Фозил Паҳлавон падара мо гирифта будан, ҳамона мо ба мерос. ва то ҳозир ҳамин 2-3 сол аст ки мо иштирок мекунем ба ҳамин коллексия авторетро. мардум бинан лаззат мебаранд, расм мегиранд, наво мебаранд. шумо ва навобардоро халқ муаррифӣ мекунад, мо хурсанд. ғайр аз намоиши мошинҳо боз барномаи консертие пешбинӣ шудааст ки дар ин барномаи консертӣ ситораҳои шинохтатарин ва пурҷилӯтарини эстрадаи тоҷик дар назди мардум баромад хоҳанд кард.